мақомоти Русия метавонад ба муҳоҷир патент надиҳад барои одамои чорни спискада ғалтидагӣ. мо ба ягон ширкат нарафтем бародари азиз. мо худмон ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. ҳатман дар видео лайк бигзоред ва бо диққат то охирша тамошо кунед. бародарое ки мехоҳем бидонед регистратсияи шумо фалшивия ё ки оригинале дар Федератсияи Русия, номери WhatsApp мебарояд бинависен, проверка регистратсия мекунад. ҳукумати Русия ба Думаи давлатӣ пешниҳод кардааст ки асосҳо барои рад кардани иҷозатномаи кор ё патент барои муҳоҷирон зиёд карда шавад. Бар асоси лоиҳаи қонун ки дар сомонаи Думаи давлатӣ нашр шуд, мақомоти андоз ба таври худкор, яъне ки бо тариқи автоматӣ дар бораи даромади шаҳрвандони хориҷӣ ба Вазорати корҳои дохилии Русия маълумот ирсол мекунанд. дар сурати пешниҳод нашудани ин маълумот, мақомоти Русия метавонад ба муҳоҷир патент надиҳад ё иҷозатномаи кории ӯро ки пештар гирифта буд бекор созад. яъне ки Думаи давлатии Федератсияи Русия ҳамин гуна тасмим гирифт ки ба Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия аз иҷа пас ҳар як даромади муҳоҷирон бояд ки пешниҳод карда шаванд. мисол мегирем, агар муҳоҷироне ки дар як моҳ 100 000 ё 200 000 рубл даромад доранд, ин чиза ба Вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод намекунанд, метавонанд ки ба ана ҳамон нафарҳо патент натиҳанд дигар. ё касе ки патент дорад дар Федератсияи Русия аз ҳамин корҳо саркашӣ мекунад, метавонанд ки патентша аннулировать бикунанд. ҳозирашда гуфта мешавад ки ин аз ҷониби Думаи давлатии Федератсияи Русия як пешниҳод шудагиаст. лоиҳаи қонун тайёр шудагиаст ва пешниҳод шудагиаст таҳти баррасӣ қарор дорад. қабул мешавад ё ин ки не, дар ин масъала баъдан худо хоҳад боз видео мекунем ва ба маълумоти шумо мерасонем. ин барои кумитаи андози Федератсияи Русия, мақсад барои андозсупориш чизи зарурӣ мебошад ва ҳамин хотир ҳамин гуна тасмим гирифтанд. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародаро, касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон бигзара, ширкати Саид граница шуморо бо нархи арзон меоя айдари хонатон мегира, границаи Қазоқистон мебарад. марамад рақамош мебарояд, зангаш бизанем ё ки дар WhatsApp нависонем, хубтар аст. қатиш суҳбат кунем, ҳар рӯз рейс дорам. Насим Ҳалимов нависонда. салом бародар, кай амнистия мешуда бошад барои одамои чорни спискада ғалтидагӣ? ҳозирашда дар ин масъала ягон информатсия нест бародари азиз. агар ки шид, худо хоҳад видео мекунем. умед нависонда. салому алайкум ака, чӣ хеле ма чор бошид гости мерам, мешавад? шумо мегӯед намешавад. мо нагуфтем намешавад, яъне мо гуфтем ки тибқи қонуни Россия ба назар бигирем, агар касе ки бо мигратсиони картаи гости аз Россия мебарояд, бо роҳи қонунӣ диромаданаш 9 моҳ пас мебошад. Талибов нависонда. ака сози хубӣ, мара 4 сол пеш вуезма маҳкам кардам, метавонам равам ҳозир, вуез 3 солае. видварения мақсад дар назар дошта бошен, запретон кардагӣ бошанд, 3 сола муҳлаташ будагӣ боша, ҳозир 4 сол гузашта боша, бале, ба хотири муҳлаташ тамом шудагиай, метавонем бирем боз. бо Назарзода нависондай. худованд нигаҳбонад, акаи Сормон. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша бародари азиз. як нафари дигар нависондай. салом акаи Сормон, шумо ба кадом ширкат ҳаҷ рафтен мегуфтем? мо ба ягон ширкат нарафтем бародари азиз. мо худмон чипта харидорӣ кардему, мақсад сафар кардем рафтем. инам роҳи хубе бародаро, вале дар ояндаҳои наздик ҳоли ягон мақсад одаме ки ҳамкорӣ пайдо кардем дар ин масъала, баъд видео мекунем. мисол ягон одаме ки боваринок боша ва хизмати мардума дар ҳамуҷа хуб карда бутона мардум қаноат бикунанд, баъд худо хоҳад мо мегем барои шумо ки чӣ хел бо кӣ сафар бикунем. Баҳриддин Қурбонов нависонда. патенти ман 15 декабр аннулировать шудааст. ман кай метавонам Россия равам? раҳмат брат. барои айсари нав патент кардан дар назар дошта бошем, моҳи декабр аннулировать шуда бошад, шумо дар ин моҳи декабр 1 сол мешавад аннулировать шуданша, баъд метавонем бирен айсари нав ҳуҷҷат пешниҳод кунем барои гирифтани патентон. Александр нависонда. салому алайкум бародар, 10 марти 1999 таваллудам, ҳамин сола призывда мебарам хизмат. 10 марта агар 27 сола шуда бошӣ, аллакай озод ҳастӣ. Баромов нависондай. акай Сормонҷон, ма 1 сол шуд ай Москва омадам. 15 феврал буд касали саратон шудам. ба ватан омадам.
барои касалам духтар гузарам Москва рафтан метавонам. баъд изолатияи корона 1 сол шид 10,000 гирифтам. дар аэропорт ғам наметан. ман қарздор шидам мегӯм. Москва равам, бо ҷарроҳӣ кардам. Шукронаи худо беҳтар шидам. назорати духтур Москвада ба қайд гирам. мешавад кор кардам бигирам. бародари азиз, ҳозир шумо дар назар дошта бошед ки ҳамчун табобат мерен ва баъдан кору фаъолият бикунед. Не, ба хотире ки шумо мигратсиони картаи работа надоред, ҳуқуқ барои кор кардан надоред. барои шарти шароити золотая корона агар дар назар бигирем, шуморо дар суд додагӣ набошанд барои ҷаримату барои қарсон, дар ин ҳолат ҳам ягон мушкилӣ болои сари шумо намешавад. Табаров нависонда. Мара 3 моҳ шидаи омадаам. Тоҷикистон бурам. Бо кай омадан метавонам? Чени 1 моҳ гашта омадан метавонам. вақти буромадан агар ки ба мигратсиони картаи работа буромадагӣ бошӣ ва ягон проблема надошта бошӣ, ҳама 100% боша документу ҷарима надошта бошӣ, боз вақти дилхоҳ метавонӣ ки бирай. Тим боле ки айхудади қадар вақт гузашта ялакай. Як нафари дигар нависонда. Салому алейкум. Акай Соробон. ҳозир границаҳо кушода боша? Бале. границаҳо кушодаи мардум ба мисли пештара рафта омадаистанд, ягон мушкилӣ нестай. бародарони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саволотон боша дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад.